Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракат. Ин додармон дар шаҳри Санкт-Петербург рӯзи 7 май айхона мебирояв бедарак мешавад. Ҳамроҳи хонагиёшон дар ҳаминҷа зиндагӣ мекардем. Рақамҳои дар инҷа мондагӣ рақамҳои телефони падаршай. Хоб номи ҳамин додар Қурбонов Фарҳод Музаффарович. Хоҳиш карданд ки дар бораи фарзандшон як видео кунем ва барои ёфтани фарзандшон кӯмак расонем. Шояд баъзеётон ҳол дар комментария нависонанд ки хай ягон адел қапидаганша спецприёмода ё аделдай. Не бародарои азиз, тамоми аделора, тамоми спецприёмора аллакай хабар гирифтанд, кофтанд, ҳама ҷора кофтанд, пайдош карда натонистесиянд, намедонанд дар ки ҷое. Хай акии Қурбонов Фарҳод бачаи ёш соли таваллудаш 2002 будай. Додарҷон дар ягон ҷо бошид занг зан отата ҳамроҳи хонагиётон гап зан. Ана беақлӣ накун, бачаи ёши иш шаҳри Санкт-Петербург беҳад шаҳри калонай. Ана дар инҷа ҳар хел одамай, ҳар гуна инсонай. Беақлӣ накун, қати ягон нафар бо ҷура наша ягон корои безеб да наравӣ. Ва ҳамин хотир занг зан ҳамроҳи падарат гап зан, падарат на шавховай на рӯз фақат дар ҷустуҷӯи тай тура кофтестай. Хоб ё ин ки ягон нафарое ки агар ҳамин Қурбону Фарҳода шиносен, илтимос мекунам занг занен дар рақамҳои телефони падараш хабар расонен. Медонен дар ки ҷо будани ҳамина, агар занг занен хабар расонен. Аллоҳ ёру мададгортон, панотон ба худо.